Салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали омӯзиши YouTube. Бародаро, чанд қашида ин канал видео набуд. Ина админи ҳамин канал омад, дар Москва қарор дорам ва шумо метавонед ки каналро харидорӣ кунед. Ина рақамҳош дар рӯи экран занг бизанед. Каналҳои 500 подписчика то канали 140 000 подписчикаро дорем. Монетизация, бе монетизация фарқ надорад, чӣ намудаш ҳаст, саволотона битен, ҷавоб метем. Номерои ина экранда WhatsApp имо дора, занг бизанед ва суҳбат мекунем дар бораи каналҳо. Канали 1000 тага дар кораи, 2000 тага, 5000 тага, 10000 тага, чанд тагаи дар кораитон ҳастай. Монетизацияш қади ҳастай? Ҳастай бе монетизация. ҳозир акса рафтесай, арзонай каналҳо. Метавонед шумо харидорӣ кунед ва дар сомонаи YouTube пешравӣ кунед. кадоме канали YouTube дар кораи, рақамҳои рӯи экранда занг бизанед. оғои Бахтиёр шумода любой намуд канала тавсия мета ва бигирен дар сомонаи YouTube пешравӣ кунед. Я чанд қашид набуд дар сайт, ина бо пайдо шид, просто ватан рафта буд, ай ватан омад, соғ саломат ва корша давом мета. Шумо метавонед бе ягон хел ташвиш, бе ягон хел рӯҳ афтода канала бигирен ва дар сомонаи YouTube пешравӣ кунед. боқи худованд ҳаматон нигаҳбон боша. Лайк бимонед ва дар канал ҳатман подписатсия кунед, обуна шавед.